маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли нӯҳум аст ки раванди ташкил, роҳандозӣ ва идоракунии имтиҳонҳои марказоиндаи дохилшавиро ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии кишвар ба зимма дорад. Соли равон қабули ҳуҷҷатҳои довталабон аз санаи 1 март оғоз гардида то санаи 30 апрел идома ёфт ва дар ин давраи ба қайдгирӣ зиёда аз 21 700 нафар довталаб дар нуқтаҳои ба қайдгирии вилоят аз қайд гузаштанд ки он 60% хаткунандагони вилояти Суғдро ташкил медиҳад. соли ҷорӣ дар 5 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд мо 12 маркази имтиҳонӣ ташкил намудем. марказҳои имтиҳонӣ дар доираи талаботҳои ки вобаста ба баргузории имтиҳонҳо маркази миллии тестӣ талаботҳои хешро мегузорад пурра омода карда шуданд. ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ бо камераҳои ҳозиразамон таъмин карда шуданд ва чун раванди имтиҳонҳо бо дар назар доштане ки дар худи марказ имтиҳонӣ назорат карда шуд, он боз тавассути бархат яъне ки онлайн аз маркази миллии тестӣ аз шаҳри Душанбе ба таври мустақим раванди имтиҳонҳо назорат карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки қабули ҳуҷҷатҳои довталабон то санаи 30 июн идома меёбад. соли равон бори аввал маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои довталабон боз як имконияти хубро фароҳам овард, зеро довталабоне ки ихтисоси худро иваз кардан мехоҳанд ё ин ки дар давраи асосӣ аз қайд гузашта натавонистанд минбаъд ба шаҳри Душанбе нахоҳанд рафт. дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 мо нуқтаи ба қайдгирӣ ташкил намудем. аз санаи 10 июн то санаи 30 июн он довталабоне ки натавонистанд аз қайд гузаранд ва ҳамчунин мехоҳанд ки дар ихтисосҳои интихоб намудаашон тағйирот ворид намоянд, имкон доранд ки дар санаҳои зикршуда ба нуқтаи ба қайдгирӣ ҳозир гардида ё ихтисосшонро иваз кунанд ё ки аз бори дигар ё ки аз қайд гузаранд. бино ба иттилои масъулин дар раванди ба қайдгирӣ маълум гардид ки бисёре аз довталабон гурӯҳи панҷум яъне ихтисоси тиб ва гурӯҳи сеюм забонҳои хориҷиро интихоб кардаанд. дар ин замина гуфта шуд ки арзиши хизматрасонӣ барои довталабон 240 сомонӣ буда барои хонандагони синфи нӯҳум 180 сомониро ташкил медиҳад. барои нимятимон маъюбони гурӯҳҳои якум дуюм 50% буда барои яътимон ройгон ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин дар баробари ин гурӯҳ ва ғолибони олимпиадаву озмунҳои байналмилалӣ низ бо имтиёзҳо бархурдор хоҳанд шуд. қатори имтиёзҳо барои довталабони ниёзманд ин он нафароне ҳастанд ки маъюбони гурӯҳи якум ва дуюм инҳо дар баробари оне ки мо гуфтем қисман аз пардохти маблағ озод мешаванд, ҳамчунин барои инҳо дар баробари баллҳое ки худашон ба даст меоранд мо 150 балл вале имтиёзӣ пешбинӣ шудааст. ятимони кул барои инҳо низ 150 балл вале имтиёзӣ дода мешавад. фарзандони хизматчиёни ҳарбие ки ҳангоми иҷрои хизмати ҳарбӣ захм бардоштанд ё ҳалок гардиданд, барои фарзандони хизматчиёни ҳарбӣ низ 100 балли имтиёзӣ дода мешавад. вобаста ба омодагии ҷиҳати ташкили имтиҳонҳо интихоби кормандони муваққатиро дар асоси озмун маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба роҳ мондааст. айни замон дар 30 гурӯҳ 650 нафар дар семинари омӯзишӣ иштирок доранд. пас аз итмоми озмун 450 нафарашон ба ҳайси кормандони марказҳои имтиҳонӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. имтиҳони маркази миллии тестӣ санаи 1 июл оғоз гардида то санаи 7 идома хоҳад ёфт. Юниса Атаева, Алиҷон Дӯстматов, Азия.